як зан 14 сол фарзанд доштагӣ нестай ва ба шарофати хемухем ҳомиладор шуда худо гап занем. Просто ман рӯша нишон наметам ба хотире ки чи мумкин аст рӯша нишон додам. Ассалому алайкум ҳамкорои азизи атоми. Ман рости ина ду мошид регистрация кардагим дами атоми. Рости 14 сол буда ман нав ами хемахема ба он ният ки ҳомиладор шавам нема масафатия доштум барои он курдум. Яки ман даш боварӣ надоштум ки да қади ман зад. Ман уже ай менструациям гузаштум, кас мемонам ки ҳомиладорум дар 14 сол. Мардакум мегӯянд ки якум бор фарзанддор шид. Агар медӯста Бешайли чени мекардено? кадагим Нашида буда? не. Ки шуморо ами атомира тавсия дод? Ай куҷо? Апай мукаррама шумо ай куҷо? Апай Турсуной. Ана духтарако барои ҳамин ин воқеият ин дурӯғ нестай. Ана